ҳаққи хидмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон феълан 25200 сомонӣ мебошад. Аз аввали соли оянда ба андоза 1680 сомонӣ афзоиш хоҳад ёфт ва пардохти пулӣ бар ивази рафтан ба хидмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон аз аввали соли 2022 ба 26880 сомонӣ баробар хоҳад шуд. Бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон, ҳаҷми маблағ ба ивази адои хидмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъватии сафарбарӣ 420 нишондиҳанда барои ҳисобҳо мебошад. Як нишондиҳанда барои ҳисобҳо ки феълан 60 сомонӣ мебошад, аз аввали соли оянда ба 64 сомонӣ баробар мешавад. Вазорати дифои Тоҷикистон мегӯяд шаҳрвандони аз 18 то 27 сола ки ҳуқуқи озод шудан ё ба таъхир андохтани муҳлати хизмати ҳарбиро надоранд, метавонанд ихтиёран бо пардохти маблағи зикршуда аз ҷамъомади якмоҳаи ҳарбӣ гузаранду билети ҳарбӣ гиранд. Болоравии нархи хидмат дар ҳолест ки бар асоси қонуни нав буҷа аз 1 январи соли 2022 нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар Тоҷикистон ба андозаи 64 сомонӣ муқаррар гардид.